در لیسей کسبی تکنیکی شهر ترسونزاده زیاده از 500 نفر دانشجویان از روی 6 اختصاص کسب می‌آموزند. даврон қосимов донишҷӯи соли аввали литсей мебошад. ӯ пешаи ҳаротиро интихоб намуда аст. дар муддати 1 сол аллакай нозикиҳои касби интихоб намудаашро аз худ намуда ба ихтироъ ва аз навсозии таҷҳизоти ҳаротӣ комёб гаштааст. дар литсей касби металлургии шаҳри Турсунзода таъсис меёбам ки ҳами дар бахши 1 таъсис меёбам ки ҳами ҳаротӣ ба вай мекунем, кор мекунем. хонтахтаи чӯбиша созанда баъд ҳами чӯбавайо када месозем ки ҳами муаллимда миннатдорӣ мекунем. фарогирии шумораи зиёди ҷавонон дар литсей касбии техникии шаҳри Турсунзода аз он шаҳодат медиҳад ки ҷавонону наврасон имрӯз барои соҳибкасб шудан майлу рағбати зиёд пайдо карданд. агар шумораи хатмкунандагони литсей дар соли хониши 2016-2017 150 нафарро ташкил медод, ин нишондод имсол ба 205 нафар расидааст. бо иқдом гирифтани пешвои миллат имсол соли рушди сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ, хоб дар литсеи мо як қатор ихтисосҳои мардумӣ мавҷуданд ки барои хонандагон муҳайё карда шудааст. барои омӯзонидани ҷавонон ва наврасон як қатор омӯзгорон устои таълими истеҳсолӣ соҳиб таҷриба дорем ки дар оянда барои омӯзонидан ва ёд додани ҳунарҳои мардумӣ барои ҷавонону наврасон кӯшиш ва ғайрати худашонро сайқал медиҳанд. мо бо боварии комил гуфта метавонем ки хонандагоне ки ин омӯзишгоҳи касбиро хатм менамоянд дар оянда дар саноатҳои истеҳсолӣ ва хоҷагии халқ кору фаъолият карда метавонанд. омӯзиши касбу ҳунар барои ҷавонон на танҳо барои дарёфти ҷойи кор, балки барои зиндагии ҳаррӯза ба кор меравад. аз ин хотир муассисаҳои таълимии касбии техникии кишвар воситаи хубе барои соҳибихтисос гардани насли ҷавон мебошад.